тамаддуни инсон ҳамавақт пеш меравад. Як вақтҳо аробачии чархдор ба одам чун мӯъҷиза менамуд. Акнун автомобил ин як чизе маишӣ аст ва бо ин нақлиёт ҳеҷ касро ҳайрон карда намешавад. Олимон, тадқиқотчиҳо, таҳиякунандаҳо ва дизайнерҳои олам ҳаракат мекунанд, ки як чизе созанд, ки ҳаёти моро осон ва шавқовар кунад. Технологияҳои оянда идеяҳои аҷиб ва нобоварро ба ҳаёти мо меоранд. Ҳозир мо топ-10 техникаҳои аҷоибтаринро аз соҳаҳои гуногун дида мебароем. Рафтем. Либос аз спрей. Манел Торрес, дизайнер аз Испания мебошад. Ӯ либос аз спрейро ихтироъ кардааст. Масалан, футболка хоҳанд чизи обакие, ки аз торҳои махсус ва полимерҳо иборат аст, ба тани одам мечошанд. Баъд аз чанд муддат ин спрей шах мешавад ва метонем ӯро аз тан кашем ва боз пӯшем. Ин намуд технология ба дизайнерони либос имкон медиҳад, ки ҳамаи сайри хаёлоти худро бемаҳдуд истифода баранд. Интеллекти сунъӣ. Яке аз аҷоибтарин технологияи ояндае, ки аллакай истифода шуда истодааст, ин интеллекти сунъӣ, яъне искусственный интеллект мебошад. Интеллекти сунъӣ дар асл интеллекти одамро тақлид мекунад. Ӯ метавонад сурат созад, шеър эҷод кунад ва бо маълумоте, ки дорад, ояндаро бигӯяд. Масалан, интеллекти сунъӣ дар хадамоти дастгирӣ метавонад ба мизоҷ ҷавоб диҳад, матн барои нақшаҳои маркетинг эҷод кунад. Тӯли чанд вақт интеллекти сунъиро дар соҳаи саломатӣ, автомобилсозӣ, молия ва дигар соҳаҳо барои беҳтар кардани сифати кор истифода мебаранд. Apple Vision Pro. Apple Vision Pro чӣ аст? Ин як гаджет аст, ки олами мо ва олами виртуалиро пайваст мекунад. Худам ҳоло напӯшидаам, вале мегӯянд, ки вақте ин техникаро истифода мебарӣ, дар пеши назари шумо оламе, ки мо қарор дорем ва оламе, ки компютер сохтааст, якҷоя мешаванд. Акнун барои ба нафаре навистан шарт нест, ки дар назди ноутбук шинед ва ё ба смартфони худ нигоҳ кунед. Як чанд имову ишора бо даст кифоя аст, ки ин матнро дар пеши худ бубинед. Барои чӣ Apple Vision Pro дар кор? Барои филм тамошо кардан, бозӣ кардан, дар як вақт тарҷума кардан, наворбардорӣ кардани 360 дараҷа видео. 3D принтер. Ин як намуд технологие, ки аз моделҳои рақамӣ чизи ҳақиқӣ месозад. Масалан, вақте ки дар барномаи компютер мо модели ягон намуди объектро месозем, ӯ ба мо онро ҳақиқӣ мекунад. Инчунин 3D принтер аллакай либос ва пойафзол, ашёи дохили хона, қисмҳои ягон намуд техника ва ҳатто протез месозад. Бо 3D принтер боз як таҷрибаи аҷоиб гузаронидаанд, ки ин ба ҷои устухонҳои шикаста ва ё аз даст дода шуда қисмҳои нави устухонро чоп мекунад. Дар Техас бо ин принтер қисмҳои хонаро чоп карда, ҳатто маҳаллаи пурра сохтаанд. Дар муқоиса бо хонаҳои ғиштин, ин намуд хонаҳо одатан арзон мешаванд. Ширкати сохтмонӣ Mighty Buildings мегӯяд, ки дар рафти кор 95% вақти корӣ сарфа карда шуд. Муши компютерӣ Cheer.2. Cheer.2 ин намуди универсалӣ ва инноватсионӣ, ки конструксияи ҷудошавандаи магнитӣ дорад. Ин муши ҳавоӣ, тачпади бесим, дастгоҳ барои варақ кардани саҳифаҳо, кликер барои презентатсия, диктофон, ҳамаи ин дар як дастгоҳ. Ӯ метавонад чунин вазифаҳои интеллектуалиро иҷро кунад: сабти овоз ба матн гардонидани овоз ва конспект кардан бо ChatGPT. Агар тугмачи лазериро пахш кунем, аз муши компютерӣ лазери сурх мебарояд ва ин функсия диққати шуморо ба презентатсия ва лексия бисёр ҷалб мекунад. Вазни ин муши компютерӣ ҳамагӣ 70 грамм аст. Шумо метавонед онро бо худ гиред ва дар роҳ истифода баред. Курсии гаҷдум, онҳое ки хазандаҳо ва бозиҳои компютериро дӯст медорад ва курсии гаҷдум бо номи Klaven Scorpion IVSK ҳатман аҳамият медиҳад. Дар навбати аввал ин курсӣ ба киберварзишгарон сохта шудааст, лекин ба корҳои ҳаррӯза бо компютер ва ҳатто хоб кардан бисёр ҳузуру ҳаловат мебахшад. Истеҳсолкунандаи ин курсӣ ширкати хитоии Klaven мебошад. Дар нӯги думи гаҷдум то 3 то мониторҳои 27 дюйма ё ин ки 1 то монитори ниҳоятдараҷаи 49 дюйма ҷойгир мешавад. Ин курсӣ инчунин массажор ва системаи гармкунӣ дорад. Нархи ин курсии гаҷдум $3299 аст.
ангуштарини интеллектуалӣ Samsung Galaxy Ring. ин аз ҷиҳати технологӣ беҳтарин ангуштарини интеллектуалӣ дар ҷаҳон аст. Бо як заряд тақрибан 9 рӯз кор мекунад ва қариб ҳамаи корҳои соатҳои интеллектуалиро такрор мекунад. ин ангуштарин метавонад суръати дилро дар вақти хоб бефосила тафтиш кунад, метавонад фаҳмад чанд муддат хоб карде ва зичии нафас дар ҳар фазаи хобро муайян кунад. Samsung Galaxy Ring функсияҳои махсус барои назорати фаъолияти ҷисмонӣ ва ҳолати инсонро дорад. Аз рӯи маълумотҳои хоб, зичии суръати дил ва қадамҳои мондаи рӯзи гузашта, барномаи Energy Score метавонад фаҳмад, ки оё шумо имрӯз ба машқ тайёр ё истироҳат барои шумо беҳтар аст. Дизайни беҳтарин ба ангуштарин намуди аксессуарии аълодараҷа медиҳад. Боз ӯ обногузар ва бадошт мебошад. Samsung Galaxy Ring-ро харошидан хеле душвор аст. Проектор Samsung Freestyle. ҷойро интихоб кунед. Ягон ҷой фарқ надорад. Танҳо рост кунед ва тамошо кунед, ки чӣ хел суратҳо дар кинотеатри интеллектуалӣ зинда мешавад. Шарт нест, ки ин таҷҳизотро ҷӯр кунед. Фақат ба курсӣ шинед ва аз тамошо лаззат баред. Рафтуоб ба ҳамаи барномаҳо, машқҳо, рецептҳо ва ток-шоуҳо бо Smart Entertainment. Дар ҳуҷраҳои камравшан проектори Freestyle беҳтар кор мекунад ва он замон тасвир хеле сероб мешавад. Агар кинотеатрро дар кӯча хоҳед, шом ва шаб беҳтарин вақт аст. Телевизор Xiaomi Mi TV. Якумин дар ҷаҳон телевизори шаффоф ва бе девори қафо ин Xiaomi Mi TV Lux 55 дюйма мебошад. Дар ин гуна телевизор тасвир гӯё парида истодааст. Аҷоибот дар он, ки ин технология аз замони худ хеле пеш рафтааст. Таносуби тараф 3840 ба 2160 пиксел ва 4K аст. Рангҳо дар ҳақиқат амиқ ва ҳайратангез мебошанд. Суръати навсозии экран 120 Гц аст. Ба дӯстдорони бозӣ экрани калон ва ин параметрҳо хеле писанд аст. Филмҳо дар ин телевизори шаффоф боз амиқии иловагӣ мегирад. Аҷоибот дар он, ки филмро аз ҳар тарафи экран тамошо карда мешавад. Кунҷи тамошо 360 дараҷа аст. Шарт нест, ки онро ба девор ҷавз кунем. Дар байни хонамонем ҳам мешавад. ғафсии экран 5,7 мм ва нархи телевизори Xiaomi Mi TV тақрибан $7000 аст. Электровелосипед Rivo. Rivo ин электровелосипеде, ки сарҳати имконияти инженериро васеъ мекунад. ӯ бевтулка ва бепарраи чарх аст. Барои таъмини амният ва бехатарӣ, технологияи изи ангуштонро дар рӯл дорад. Барои ихтироъ кардан ба таҳиякунанда 4 сол лозим буд ва акнун шумо ин велосипедро метавонед фармоиш кунед. Ин велосипеди аҷоиб 750 ватт қувват дорад. Дар муддати 3 соат аз батареяи 48 волта қувва мегирад ва ба ҳисоби миёна ба 60 км мерасад. Дар ҳар як чархҳо нури паси LED дорад ва боз системаи равшанӣ дорад, ки худаш торикиро муайян мекунад ва ба тариқи автоматикӣ чароғи пеш ва қафоро дар мегиронад. Rivo Bike 3 намуд системаи зидди дуздӣ дорад. Ин технологияи изи ангуштон дар рул, қулф ва GPS барои назорат тавассути барнома дар телефон. Ҳамвор ва дизайни ультрафутуристӣ гӯё аз филми фантастикӣ гирифта шудааст ва албатта вақте шумо онро зинда мебинед, сар чарх мезанад. Технологияҳои ояндаи аҷоиб, ки аллакай имрӯз ҳақиқӣ шуда истодаанд, ба мо фазои нав ва имконияти нав медиҳанд. ҳар яке аз ин технологияи муосир тасаввуроти моро дар бораи ҷаҳон ба куллӣ иваз мекунад. Оянда аллакай фаро расид ва мо ӯро дар пешрафти ҳозираи технологӣ метавонем бо чашми худ бубинем. Раҳмат, ки то охир тамошо кардед. Лайк гузоред, ба шабакаи Дуруд обуна шавед. Шумо чӣ фикр доред дар бораи технологияи муосир? Дар комментария нависед. Бо шумо будам ман, Эминов Умед. То боздид.